салом ба ҳама. имрӯз дар бораи чӣ хела дар криптовалюта пули худро бой надодан, яъне ки гум накардан ёки бой надодан ва инструксия барои одамҳои нав ки мехаранд криптовалюта. Цифровой криптовалюта ин хеле хатарнок аст барои одамои нав ки инвестисия мекунанд, барои он ки дар ин ҷо ва дар бораи ин гап мезанем ки чӣ хела пули худро бой надодан дар криптовалюта. Аз ҳама бисёр риски калон ин дар криптовалюта ин пули худро гум кардан дар арзон шудани криптовалюта мебошад. Дар цифровой криптовалютаҳо тез фурӯмада, тез қимат шуда арзон шудан мегирад, барои он ки одамҳо бисёр мехаранд, мефурӯшанд, барои ҳамон тез фурӯмада мегирад. Дар як рӯз метавонад 10% нархи худро гум кунад. Например, 12-13 март биткоин арзон шудагӣ буд, 50% арзон шудагӣ дар 2 рӯз. 2 июн бошад, агар дар 1 минута $1000 арзон шуд. Опытни трейдерҳо дар ин ҷо криптовалютаро мехаранд ки онҳо специална инструксия истифода мебаранд ки дар бирҷаҳо ҳаст стоп-лоссу стоп-профит ҳаст, яъне те профитро истифода мебаранд. Например, агар ки трейдер биткоинро дар 10,000 харидагӣ бошад ва биткоин $10,500 шуда бошаду дар ин ҷо мисол он тек профит мондагӣ бошад, агар $10,500 ба он автоматически ин криптовалютаро мефурӯшад ва автоматически дар ҳисоби ҳамон трейдер пул мегузарад. Агар ки стоп-лосс мондагӣ бошад, например, трейдер агар ки биткоинро дар 10,000 харидагӣ бошад ва стоп-лоссаша, стоп-лимитиша мондагӣ бошад дар $9,900. Агар ки биткоин аз 10,000 ба $9,900 арзон шавад, агар автоматически биткоин фурӯхта мешавад ва автоматически пул дар шоти аккаунти ҳамон. Боз дуюм ошибкаи барои пули худро бой надодан ин инвестисия, яъне ки криптовалютаи номуайян, яъне ки криптовалютаи вообще якум пайдошудагӣ ёки стартап криптовалютаро харидан. Дар биржа 5500 намуди криптовалютаҳо мавҷуд аст ки онҳо метавонанд як криптовалютаро барои пул ҷамъ кардани худ сохтагӣ бошанд. Барои он ки онҳо пул ҷамъ кардагӣ бошанд, агар он ба дақиқа метавонанд ки ӯро фурӯшанд, яъне ки криптовалютаро маҳкам кунанд ва одамҳо пули худро гум мекунанд. Ва барои ин хел ҳолат рух надодан шумо бояд ягон криптовалютаи популярниро харед ва барои аз риск халос шудан бояд 2-3 криптовалютаи ҳар намуда харед ки мисоли якташ мисоли гап ин мумкин нашаваду, не ки мисоли гап агар якташ криптовалютаро вообще маҳкам кардан, мисоли дигарош ҳаст ки шумо метавонед аз онҳо фоида гиред. Значит, ҳама пулро дар як криптовалюта мондан мумкин нест. ин маънои ҳаминро дорад. ман мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам. раҳмат ки тамошо кардед. Подписатсия кунед, лайк монед, комментарий нависед дар бори
фикри худатон. хай то боздид дар дигар видеоҳо.